Хуш омадӣ, донжуани, донжуани, донжуан. Саломат бошӣ. Қанша бизани ҷурои мугам бойме. Тоқири партои кепкада гузашта. Современный. Зангир аз гир девона. Фаҳмо, фаҳмо, лекин як чира бо нафаҳмидум. Мара даъват кардӣ хона, ина ош кардӣ, оша хӯрдем. Сабаби ҳамин ош, сабаби ош. Мегӯянд, ки хоҳӣ ки хурсандӣ боша, пешакӣ хурсандӣ кун. Ана ками оша мо ташкил кардем, худо хоста боша, ба наздикӣ туя ёхӣ туй. Бо ба ҳамеди ҳамун зебонисон набошӣ бо. Ман ба ғайри зебонисо ҳеҷ кара намегирам. Мугамбо, ома тара чанд бор фаҳмондум, бо ина мефаҳмонум, ки ӯ зебонисо духтари зебои ҳами деҳамонай, духтари хушрӯтарини ҳами қишлоқмон, бо бойтарини ҳами қишлоқмо. Оташа медонӣ чӣ корай, очаша медонӣ чӣ корай, худат медонӣ. Ва ба ма ира дар гӯшут бо мегӯм, ки ӯ духтар туда розӣ намеша. Ира бифаҳм, бигӣ. Донжуан, 50 фоизи кор ҳала. Чӣ хел? Қан тазан, ту аллакай 50 фоизи корро ҳал кардӣ? 50 фоизи кор ҳала, донжуан, то куҷо зиқ мешавад? Э, ман боварӣ надоруму. Хай, ту хеле пеш рафти. Агани қанта бизан, ту чӣ хел ғайрат карда хони во рафти, диромадӣ, чӣ гуфти ту? Қанта бизан, уже 50 фоизи корро ҳал карда. 50 фоизи кор ҳала, ман хонаи ӯ нарафтам. Хонаи ӯ нарафтӣ? Не. Ба чӣ хел 50 фоизи корро ҳал кардӣ? Охи, донжуан, ҳозирам бача калон шуда, калат кор намекунад, зато ман розиам ку. Донжуан, то ин дараҷа сағари бепарво будеи. Чӣ бепарвоӣ карда? Регистрация тамом шуда, бояд граница бигзарем, ту бепарво омада, чой хӯра, рафтем, дер шуд. Мугамбо, ту ҳолиам калат кор намекунада. Чиба? Ай ҳамада ширкати беҳтарин, ширкати боваринок, ширкати Муҳиддин. Вақт ман зангаш задум, аз миёи ай таи дом мегира, мебарамона ба ҳазур. Ҳозир ҳамиҷа меоя? О, таи дом меоя, мегира, мебарамона. Э, донжуан, э, як чой бирез. Э, ма талхакаф шудиби. Ина. Гап нест, муфиқ талаби Муҳиддин.